муҳтарам дустдорони футбол оҳиста оҳиста ҷолибият дар топ чемпионатҳои аврупоӣ кам шуда истодааст ҷаҳон аллакай аз чемпион шудани бавария ва псж бохабар шуд ва ҳамчунин ливерпул медали тиллоро ба даст овард реал мадрид барселонаро пеш гузашт aюvenс бошад бо эҳтимоли калон боз ғолиби сереа мешавад вале ба ҳарҳол равзанаи трансферӣ қариб аст ва хабару овозаҳо низ кам нестанд канали маy донтgи ҳама охирон ҳодисаҳои муҳиме ки охирон рӯзҳо дар футбол рух доданд ҷамъ кард ва имрӯз пешкашатон мегардонад вале пеш аз сар кардан мехоҳам абубакр шариповро табрик гӯям ки аввалин шуда ба саволи мо ҷавоб дод агар ту низ хоид дар видеои ояндаи мо ҳафтӣ дар комментари навис кадоме аз ин футболбозон қиматтар аст чунон ба назар мерасад ки келини ва буфон ҳол ҳам аз футбол сер нашудаанд дирӯз дар саҳифаи расмии худи уинс хабар дод ки ин ду футболбоз шартномаашонро бо даста то соли 2021 дароз кардаанд бояд қайд кунем ки келини сишашсола ва буфон чилдусола мебошад сабаби дароз кардани шарнома танҳо як чиз буда метавонад футболбозон мехоҳанд дар лигаи чемпионҳо низ ғолиб гарданд айни ҳол даста пурқувват шуда истодааст ва бо омадани футболбозони нав ба даста дар ҳайат мисли буфон ва келини лидерон лозиманд то авасмандии ҷавононро бештар кунанд хулоса дастаи турнир нисбати солҳои қаблӣ барои ғолиб шудан дар лигаи чемпионҳо имконияти бештар дорад инчунин дирӯз ювентус дар саҳифаи расмии инстаграмаш хабар дод ки пиянич ва артурро расман иваз кард онои мавсимро дар дастаҳои худ ба анҷом мерасонанд аз он ҷумла дар лигаи чемпионҳо ки моҳи август баргузор мешавад онҳо дар дастаҳои пешнаашон ҳунарнамоӣ мекунанд чун ҳамеша сарпарасти видеоҳои мо ширкати я x мебошад онҳо бо бисёр дастаҳоу лигаҳо ҳамкорӣ мекунанд махсусан бо барселона ва чемпионати италия як yeah, x ин кфииентҳои баланд ва аз ҳама муҳим эътимоднокис абупромакоди мо бошад шумо метавонед то 6н ҳа0о0 рубл барои аввалин пардохтатон туҳфа гиред маълумоти бештар дар комментария имкониятро аз даст надеҳ моҳи январ барселона ба хотири бартараф кардани мушкилиҳои даста ернесто валвердиро аз даста хориҷ кард ва ба ҷои ӯ кикестенро таин кард аммо тренер нав шуду мушкилиҳо ҳол ҳам ҳамонанд яъне рои ҳалли худро пайдо накарданд барселона ҳамеша дар қисми муҳимтарини мавсим бозии худро гум мекард ва ҳол ҳам чунин аст пас аз карантин ки даста ҳамагӣ панҷ бозӣ баргузор кардааст аллакай чор ҳол аз даст дода ба мавқеи дуюи ҷадвали чемпионати испания фаромад муносибати футболбозон бо тренер рӯз аз рӯз бад шуда истодааст дар бозӣ бо селта ин чизро хуб мушоҳида кардан мумкин буд ёрдамчии кике сетен эдер сарабия хост ба месси дар бозӣ якчанд маслят диҳад аммо дидан мумкин аст ки чӣ тавр ҳамлагари аргентинӣ ӯро инкор мекунад ва ҳатто ба тарафаш нигоҳ намекунад футболбозон бошанд дар вақти танаффузи обнӯшӣ умуман ба ишораҳои тренер гӯш намекунанд ва худ бубинед ки чӣ тавр нишастанд ана дар интервюи худ баъди бозӣ бошад суарес гуфт ки саолҳоро оиди натиҷаи баъди даста дар бозиҳои меҳмонӣ ба тренерони даста бидиҳанд ин ҳоло анҷоми кор нест дар утоқи либосиваз кунӣ футболбозон бо кии кесетен ҷанг карданд онҳо аз иваз кардани суарес ки дар он бозӣ дубл карда буд норозигии худро баён карданд хотирасон мекунем ки ба ҷои ӯ гризман ба майдон баромад ки мутаассифона ягон амали хотирамон анҷом надод инчунин футболбозон барои ба майдон баровардани артур ҳайрон шуданд зеро айни ҳол ба юенс гузашта истодааст ва фикраш бо чизҳои дигар банд аст умуман ин муноқиша хело тезу тунд сурат гирифт ҳол ҳам барои наҷот додани мавсим вақт аст ва футболбозон барои ин ҳама корро карда истоданд нашрияҳо хабар медиҳанд ки кике сетен дар анҷоми мавсим дастаро тарк мекунад алакай аз ҳозир якчанд тренеронро бо дастаи катонӣ алоқаманд мекунанд дар қатори онҳо хави ва тренери пешинаи даста хосеб гвардиола низ қарор доранд ба фикри шумо кадом тренер ба баршнома бештар мувофиқ аст фикри худро дар комментари нависед насрулло кабиров дар ин мавсим яке аз шахсиятҳои шинохтаи футболи тоҷик шудааст лигаи футболи тоҷикистон ӯро дар якчанд бозиҳои муҳим таъин кард аммо довар вазифаи худро хуб иҷро карда натавонист ва фақат ба фоидаи як даста қарор мебаровард ба фоидаи истиқлол ӯ дар бозии истиқлол ва хатлон ноадолатна ба дарвозаи дастаи шаҳри бохтар пеналти тайин карда буд ва ҳамин тавр он бозӣ бо натиҷаи мусовӣ ба анҷом расида буд он ноадолатӣ ба хатлон имкон надод ки ба мавқеи аввали лигаи олӣ барояд ин дафъа бошад ӯро боз дар як бозии муҳим довар таин карданд дар бозии марказии даври ҳафтум байни дастаҳои хуҷанд ва истиқлол довари ба ном мутахассиси фифа дар ҳама ҳолатҳои шубҳанок фақат ба фоидаи истиқлол қарор мебаровард ҳолати якум ин таъйин кардани зарбаи кунҷӣ назди дарвозаи хуҷанд мебошад дар он ҳолат футболбози хуҷанд дар ҳақиқат бо туб буд аммо тӯб аз майдон берун нашуда буд ва аз ин зарбаи кунҷи футболбозони истиқлол ҳисобро баробар карданд ҳолати дуюм ин ба назар нагирифтани қоидавайронкунии виктор свежоф аст урӯйрос футболбози хуҷанд рехсибоевро зад аммо довар ҳатто корди зар нишон надод ҳолати сеюм ин эҳтимоли бо даст бозӣ кардани футболбозони истиқлол мебошад аммо довар ба он ҳам аҳамият надод аллакай пас аз ин ҳолат ҳимоятгари хуҷанд сафаров зидди рустам соиров қоидаи бозиро вайрон кард ва дар он ҳолат корди зард буд аммо довар боз ба фоидаи истиқлол қарор бароварда ба сафаров корди сурхд нишон дод боз бисёр чунин ҳолатҳо буданд бо чунин монаполия чемпионат ҳеҷ гоҳ пеш намеравад бояд ба бозиҳои нисбатан муҳим доваронро аз дигар давлатҳо даъват кунем зеро доварони худамон фақат як дастаро тарафдорӣ мекунанд шумо оиди ҳамаин чӣ фикр доред ҳатман дар комментари нависед ба ҳамин тамом дустон раҳмат ки ин видеоро таохир тамошо кардед хай